ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. дар нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад, аз студияи марказии телевизиони вилояти суғд шумо имкон доред оиди ҷиноятҳои содиршуда, афроди қонуншиканӣ дар ҷиноятҳо гумонбар, ҳамчунин дигар самтҳои фаъолияти милитсияи суғд маълумот гиред. дар студия Акбар Шарифӣ имрӯз дар барнома чунин гузоришҳо ҷой дода шудааст. костагии фазои оиладорӣ, куштори ҳамсар аз ҷониби шавҳар, дуздии аккумулятор дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва шаҳри Хуҷанд, муомилоти ғайриқонунии маводҳои тарфгарӣ ҷавобгарӣ дар пай дорад. пешсудшуда боз аз озодӣ маҳрум гардид. гузориш аз мурофиаи судӣ. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. санаи 6 декабр шаҳрванд Абдумавлон Холматов, сокини ҷамоати деҳоти Исмоил Ҳамзаалиев, дар пайи номуросоӣ ҳамсарашро бо роҳи буғӣ кардан ба ҳалокат расонид. хабар медиҳад мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. гузориши аввалини барнома аз ин ҷинояти махсусан вазнин маълумот медиҳад, ки объекти он ҳаёти инсон буда, зарари расондашуда ҷуброн нашуданӣ аст. ҳаёти носолим дар муносибатҳои оиладорӣ чун дағалгуфторӣ, одатҳои бад ба монанди майнушӣ ва таҳқири якдигар метавонад як рӯз не як рӯз ба нохушӣ анҷомад. ҳамин гуна ҳодисаи тақдиршикан, ҷинояти дараҷаи махсусан вазнин, куштори ҳамсар аз ҷониби шавҳарро мақомоти милитсия дар деҳаи Сомғори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба қайд гирифт. шаҳрванд Холматов Абдумавлон Ҷумаевич, соли таваллудаш 1966, дар ҳавлии иstiqomatиаш воқеъ дар ҷамоати деҳоти Исмоил Ҳамзаалиев, кӯчаи Саид Ахмедов, ҳавлии рақами 73, модари фарзандони худ мавҷуда Холматоваи 53 соларо бо роҳи буғӣ кардан аз ҳаёт маҳрум намуд. از خانه اومدم دیدم نوشتگی چه نوشته گفتم نوشتگیم neydi sonra teğleke patladı kalktı bu kırılıktan Bazılar holtikori boka şuda güzerse gabzani nوشته گفتم گلش قبضم مثلا نمید ona тавре гумонбаршуда нишондод медиҳад ҳодиса дар пайи муноқиша аз сабаби дар ҳолати мастӣ қарор доштани ҳамсар оғоз ёфта, оқибат ба фоҷиа анҷомид. тафтишоти пешакӣ далелҳоеро ҷамъоварӣ намудааст, ки муносибати оиладории Холматовҳо новобаста аз он ки нафарони рӯзгор диданд, тахту ҳамвор набуда, чунин муноқишаҳо аз ин пештар байни зану шавҳар ҷой дошт ва ҳарду ба майнушӣ майл доштанд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.